ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. акнун расман Рафаэл дос Санос зидди Ренато Майкано рӯзи 6 март дар турнири UFC 272. хотиррасон мекунем ки аз аввал рақиби дос Санос бояд ки Рафаэл Физиев мешуд, аммо ӯ ба бемории COVID-19 гирифтор шуд ва аз ин муҳориба даст кашид. Ислам Махачев, Дамир Исмагулов ва Ренато Майкано хабар доданд ки барои иваз кардани Физиев розиянд, аммо чӣ хеле ки мебинем UFC ин муҳорибаро ба Майкано доданд ва бояд гуфт ки муҳориба дар вазни 72 килограмм мегзарад. дӯстон, ба фикри шумо барои чӣ UFC ин муҳорибаро ба Ислам Махачев не, балки ба Ренато Майкано доданд? фикротонро дар комментария нависен. ва дӯстон, чӣ хеле ки медонем дар ин турнир, яъне дар турнири UFC 272 ки рӯзи 6 март баргузор мегарда, Умар Нурмагомедов, амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов баромад мекунад ки худи президенти UFC Дана Вайт муҳорибаи ӯро интизор аст. рақиби Умар ҷангвари пуртаҷриба Брайан Келлехер мешавад ва мураббии Умар Нурмагомедов Хавьер Мендес пеш аз ин муҳориба оиди ояндаи Умар Нурмагомедов фикрошо баён кард. дар ин муҳориба аз Умар чӣ интизор шудан дар кор? ғалабаи дурахшон. ӯ давомдиҳанда аст. маро бубахшен, аммо ӯ дар оянда унвонро соҳиб шуда чемпиони UFC мешавад. мо фикр мекунем ки мо аз вазни 61 килограмм оғоз мекунем ва баъд ӯ метавонад ки ба вазни ним сабук, яъне 66 килограмм барояд. Умар бениҳоят ҷангвари боинтизом ва хуб аст. ӯ доимо хубтар шуда истодааст. рости гап, ман ҳоло ягон маротиба иштибоҳ кардагӣ нестам. ҳар як маротибае ки ман мегӯям ки ана ҳамин ҷангвар чемпион мешава, ӯ ҳамон корро мекунад ва Умар камарбанди вазни 61 килограммро мегирад. оиди вазни 66 килограмм на он қадар боварӣ дорам, аммо оиди вазни 61 килограмм пурра боварӣ дорам. ман намедонам оё Умар ба вазни 66 килограмм баромадан мехоҳад ё не, аммо дар вазни 61 килограмм ӯ шоҳ мешавад, гуфтааст Мендес. бояд гуфт ки ин дуюм муҳориба барои Умар Нурмагомедов дар ташкилоти UFC мешавад. айни замон ӯ ҷангвари бебоғ буда рекорди 13-0 дорад, а рақиби ӯ Брайан Келлехер боша рекорди 24-12 дорад. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Тони Фергюсон гуфт ки омода буд ки дар муддати кӯтоҳ ба муҳориба зидди Рафаэл дос Санос ва Ислам Махачев барояд. оиди ин чиз варзишгар дар саҳифаи расмии инстаграми худ хабар дод. ба мо муҳориба зидди Рафаэл дос Санос дар муҳлати кӯтоҳ дар турнири UFC 272 пешниҳод карданд. мо омода будем ки ба ин муҳориба бароем, муҳорибаро наҷот диҳем ва баромад кунем. мо ҳамчунин омода будем ки рӯзҳои истироҳатии гузашта зидди Ислам Махачев бароем ва ӯро шикаст диҳем, аммо ба мо ягон кас занг назад, навиштааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки аз рӯи хабарҳо Тони Фергюсон муҳорибаи навбатии худро зидди Майкл Чендлер бояд ки рӯзи 7 май дар турнири UFC 274 гузаронад. президенти UFC Дана Вайт кафолат намедиҳад ки муҳорибаи навбатии Ислам Махачев барои унвон мешавад. оиди ин чиз ӯ шаби гузашта хабар дод. мо оиди номзади Ислам барои муҳорибаи унвонӣ маслиҳат карда истодаем. ман ба монанди пешина муҳорибаи ӯро зидди Бенил Дариуш дидан мехоҳам. оиди номзади Ислам ҳамчун довталаб мо маслиҳат карда истодаем, аммо ба ҳар ҳол ман муҳорибаи ӯро зидди Дариуш дидан мехостам, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, аз ин суханҳои Вайт фаҳмида мешавад ки онҳо айни замон Исламро довталаб барои камарбанд дидан намехоҳанд, а балки муҳорибаи ӯро зидди Бенил Дариуш дидан мехоҳанд. ба фикри шумо дӯстон, ин кори дуруст аст ё ин ки UFC нисбати Махачев ноҳурматӣ карда истоданд? 10 ғалабаи пайдарҳами ӯро ба назар нагирифта, ба ӯ муҳорибаи унвонӣ додан намехоҳанд. ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.